Рагум задам очай бикамоҷон. Очай бикамоҷон, ин душанбе хумон ҳамин хеле ҳозир. Ана мана накунӣ дарро раҳгум мезанем. Рост бигӯ. Очай мусфед, очай зикамоҷон ягон мусфед пусфед набурата ягон ҷо бояки. Айта нагӯ очай бикамоҷон. Эҳтиёт ка. Очай зикамоҷон ку гап за кишам да пеш таки да тарафакои шумо чӣ гапакои навай кани очай зикамоҷон последний известияро бугӯ. Че очай бикамоҷон? Че? Ҳичи нести очай зикамоҷон, нам мардако бадбад нигоҳ доран намисо. О фелшон гандай очай зикамоҷон, ҳамин омад-омади зимистон шававу бад бадбад нигоҳ мекунанд. Очай бикамоҷон, охи мардака гирг меган ку гирг. Гирга мегӯ очай бикамоҷон. Очай зикамоҷон кани гап за ки да тарафакои шумо чӣ гапакои навай очай зикамоҷон букшам да пеш. Не аввал ту гап за. Не аввал ту гап за охи. Не ту бисёр хушнақли аввал ту сар ку. Хай и табоша очай бикамоҷон, и хеле мекунем. Чӣ хеле мекунем? Та ай тарафи хонаи худат нақл кун, ай тарафи хонаи худат. Майлаш, яъне та ай тарафи маҳаллаи худат нақл мекунем, ай тарафи маҳаллаи худат. Ана ко очай зикамоҷон ту бигӣ. Не ту бигӣ. Не аввал ту бигӣ. Не ту бигӣ. Не ту бигӣ охи. Не ту соз мегирӣ аввал ту бигӣ. Хай и табоша гӯш кун. Гӯш кардестам очай зикамоҷон, ҳар ди гӯшам тарафи хитай. Гови сияи очай Сафар. Гусалаи сифет зоида. Чӣ донӣ? Сиёҳ пичамаргам бикша гусала чорпоя нест. Панҷпояй. Ҳамин таваллуд шудаи хестай гирехтай. Хестай гирехтай? Панҷпоя. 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 Пиртаков. Чи ай? Очай зикамоҷон, и гапи кӯҳнай. И гап як вақто, вақто дар журнали занони Тоҷикистонам биромада буд. Ти ти ягон гапи свежий бугӯ ки бо барим занако ягон ҷой дигадам нақл кунем охи. Хай и табоша гӯш кун. Гӯш кардестам охи. Путина мешиносӣ? Путина мешиносам. Анаму Путин президенти Россия шидай. Ту донӣ? Ова. Очай зикамоҷоне, ман барвақт медонистам. Очай зикамоҷоне, ҳоли Путини гуфтагӣ президент нашида, ман медонистам ки президент мешавад. Ай куҷо медонӣ? Очай зикамоҷоне, мара разведкам зур кор мекунад, фаҳмидӣ? Ана куҷай бикамоҷон. Ай ҳама асосиш. Кани гап зан. Имшав дар кинотеатри худмон кинои сескуални омада. Хай. Мерем. Очай зикамоҷон, кинои нағзай. Ака тамошош кардам очай бикамоҷон, ай аввал то ахира кайф мекунӣ. Ту донӣ? Очай зикамоҷон, кинои нағз бошам мерем. Кани камташа нақл кун. Хай гӯшта ай тараф биё. Не ҳамин хел бугӯ мешнавам, ман карам. Кинои айбиай. Бешармиай. Ту донӣ? Кани камташа. Ҳамин хелиай. Ай аввал то ахира нам хелиай кайф мекунӣ, сиёбуча баргам кушоли. Очай зикамоҷоне, ту дар кинотеатр тамошо кардӣ? О. Қати мардако? Хай чӣ, ҳозир демократия. Очай зикамоҷоне, шарм накардӣ? Чӣ ба шарм мекунӣ? Ҳозир занако қати мардако тамошо мекунанд. Очай зикамоҷоне, ношукри демократия бишава, ҳай баҳонаи хуб айда. Ту би ҳамин демократиятам очай зикамоҷон, ай ҳаму духтаракиё там хеле киноро нағз медидӣ. Очай зикамоҷоне, бикшам да пешат, ана мегӯм ки камтарша нақл ку, ана кинои нағз боша мерем баъд, ҳар думон мерем. Очай бикамоҷоне, ту кайф ай киҷо медунӣ? Очай бикамоҷон. Пучу мучу лучу пуч бисёр дора? О, сексуални. Очай зикамоҷоне, ман як таклиф дорам. Очай зикамоҷон, ман як таклиф дорам. Хай. Мегӯм ки намешавад ки ҳамин хели киное ки фучу пучу лучу пучу мучу луч доран ку, ҳамин хели бисёр доран ку, ҳамин хели киноро ҳамин роҳбарои кинотеатрову ҳамин видеобаро ҳамиё роҳбарои кино аввал се-чор рӯзи аввал эълон кунам барои занҳо, кампирҳо, барои холаҳомон. Ана баъд навбати ино ки гузашт, баъд навбати мана ин бурдангало, мана мана. Не! Не! Намешавад? Не! Чӣ ба? Не! Чӣ ба? Хеле кайф намешавад. Занако бояд қати мардако тамошо кунанд. Бева, оли свет мембурагу торик мешава. Ана ӯ ченда кайф шавим бадаки. О ту кайф ай киҷо медонӣ? Очай зикамоҷоне, тура ҳамин хеле мефората. Ова! Қати мардако. Ова, ова. Очай зикамоҷоне, он ҳамо кинотеатродо мера свето мембуран ку, ҳуштак мекашан бачаҳо, ҷавоно, ҳуштак, шпишникш меган, шпишникш меган, чӣ меган? Ҳуштак мекашан, ҳамо кинотеатро ба сар мебардоране. Сапожник! Ана, ана, хеле хеле шува. Ана ами чӣ боша очай зикамоҷон? Ту намедонӣ? Не. Сапожник нуминами киномеханикша. Ту донӣ? О. Оҳе, охе, отаву очаю бача тоҷикаю? Хай, ҳозир чӣ? Ҳозир праям хеле, ата очашон тоҷика нумсу сапожник. Пра ҳозир, о. Очай зикамоҷоне, ту рафтан бигӣ очай зикамоҷон, ман хеле филмҳоро хуши тамошо кардан надорам. Очай зикамоҷоне, ана ака гӯш кун, та тарафакои ма чӣ гапа кунам. Очай зикамоҷон, бикшам да пешат. Фарҳоди бачаи Субҳонкӯса. Лайли духтари Маҳмади Пашмиро намегирам гуфта? Ту дони. Сиёб чамар бикшам ана. Ай чиба? Чиба? Қади Лайли ай ман ним метр дароз гуфта. Паго ягон ҷанҷол панҷо шава қадам э чи зур ман мераса гуфта. Рост, рост, рост мегӯ. Ана ако чайзи камоҷон бикшам да пешет, иша монем уша бигирем ака дигаша гӯш ко чайзи камоҷон. О Шоназар ай ку? Мовини Мирзо Назар. Ай Савхози Назар. Ҳамаи гову гӯсфанда бузу бузғолаву хари хингалаша фурӯхта мошин харида. Ту дони. Сиёб чамар бикшам ана. Чӣ мошин? Чӣ мошин? Инами Жигулиҳои навбаромада ку нол чандиш мегӯям. Ма чим нол чанда чайзи камоҷон? Ҳамаи хел солҳои охир дар ҳамаи Тоҷикистон хел мо нол чанд нол чанд бисёр шуда ки дига намефаҳмӣ нол чанда. Эва чайзи камоҷоне? Нол инам хеле инами чанда ина? Нол. Нол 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 чайзи нол нӯҳ нол навад нӯҳ ана нол нӯҳ нол нӯҳ. Ана ако чайзи камоҷон бикшам дар пешат нол нӯҳ. Ана ак ай ҳама асосиша гӯш кард. Ай ҳама асосиша чайзи камоҷон Фарҳода гуфтам то чайзи камоҷон? О. Фарҳода гуфтамад ина ак ина кира гуфтам гову гӯсфандша фурӯхтай ҳа? Ана ак о чайзи камоҷон ай ҳама асосӣ биё гӯш да бугум чайзи камоҷон. Ҳамин хел бешармия ки. Бало бева, бало. Ана ак чайзи камоҷон дар пешот бикшам гӯш ка ака. О чайзи камоҷон мегӯм ки ай ҳамун ҷое ки ҳозир хестем омадем ку. Ту мегӯм ай меҳмонӣ омадем ку. Ту мегӯм зани Маҳмади Пашмира дидӣ? Ҳамук айбари боло шиштаги буд. Айбари боло қорт када шиштаги буд. Қорта медонӣ чайзи камоҷон? Қорт када шиштаги буд чайзи камоҷон нумолак чангирик бастаги ними сараш метофте? Э ту нумолак шамон. Ту курташа дидӣ? Дидам. Курташ ҳаму қатыны ки буд ки даруна дили ҷигараш метофте. О чайзи камоҷон. Анам хеле ки чайзи куртай тинг мепӯшанд баъд ҳар рӯз заминҷимӣ мешавад, ҷанг ҷанҷол мешавад, ово қоқ мешаванд, светора мекушанд. Анам хеле чайзи камоҷон. О чайзи камоҷоне майли ака вай қадай Маҳмади Пашми вай меҳмон буд. Майлишу ту ҳама рамонем ки ту мегум зани шарифи пучиқа дидӣ? Ҳаму ки айбари қада шиштаги айбари боло дар бари меҳмоно рафта қайза када шиштаги қайзаро медонӣ чайзи камоҷон? Ина хеле ине. Дидам, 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 дидам. Боя феъли бад надора чайзи камоҷон. Вақти хӯрдан да кашмакҳои даҳанаш мереза ку овои даҳанаш. Рост. Пазорид мон кард, пазорид. Очай бикамоҷоне, ови даҳан шамон. Ма ҳаму истодама, фақат ҳаму бевара нигоҳ кардам. Иса нигоҳ мекуна, иса нигоҳ мекуна. Ай дастор қанда мегираву ма бачашда. Мегираву ма духтарашда. Мегираву дар остинаш пур мекуна. Дидӣ нам калбасара дох. О чайзи камоҷон. Оне шӯи наму ай магазин ҳеч намегира. Ҳамаша айнами туё ҷамъ мекунам меёра. Чайзи камоҷон ғайбат нашава, хай ҳамин остинои ман ва хитам як 8 килои пренинг мебара охир. Рост мегӯ, рост мегӯ. Ине боша ки ҳаминҷа пур. Очай бикамоҷон, ту ҳама рамон. Маҳаммади Пашмира даракша дорӣ? Дар туиш очай камоҷон шунидӣ? Дар туиш ай Душанбе мегӯянд ҳофизои калон калона меоварда, рост боша? Кадоман? Бо як тастаку мехона. Қадат баланда ёр, абру каманда ёр. Қадат баланда ёр, абру каманда ёр. Ёфтум, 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 ёфтум. Наёфтӣ. Ёфтум, наёфтӣ, ёфтум, наёфтӣ, ёфтум, наёфтӣ, ёфтум, наёфтӣ, ёфтум. Кияй? Нагина Рауф. Хадикше балое бевам қабалое ки. Дигонам ҳамин хел балое ки ҳамаи ҳофизои Тоҷикистонро мешиносаву не ки ҳамада бисёр мардакоша мешиноса. Очай бикамоҷоне, Ҷуне чи? Нагина Раупова ҳофизаи хуб, ҳофизаи хуб ай. Мада ҳам маъқулай, Сурайё Қосимова ҳаст ку. Ӯ ҳам зур мехонад. Тутане? О. Бикшам дар пеш то чайзи камоҷон ту балелчики Сурайё Қосимоваи? Ова, май духтарён балелчики ҳамуя. Очайзи камоҷон медонӣ ма балелчики кием? Ай ки? Ма балелчики. Ай ки? Ай ки? Балелчики Давлатманд Холлеф. Ана ку бибинем тавақта бикшо зани Маҳмади Пашми дар тавоқти чӣ мондай? А, дар ҳамин қади кӯча? Ҳечи намекунад. Ҳамаи занако ай ҳамаи тӯйхона бироянд, аввал таваққошонро проверка мекунанд, а? Хай бояд тира бинем. Не аввал тира бинем. Не бояд. Не аввал тира бинем, вай дугоната як тира ягон ба муносибтар Э, одами камбағала чӣ мекунад? Чӣ сини ҳамун чиздор? Мерава, сини шумо ҳам мерава, ношукрӣ накунед охи. Э, Сини ҳама мерава, ҳамоли я читтака, тамом? А, ҷувони марг аби қанфитам намонда, э. Ма, очайзи камоҷони пуртака. Дугона заб чизиш ка аст, як читтаки гулои майдак, майдаки урусии хинне ки безе бе. Ай, очай бикамоҷон кӯҳнае. Сиёпича марг мукшани як кӯҳнае. Придоғани як Уна ҳамун чита ки бурдагӣ ма ранги ина ҳами буд. Сиёпича марг ина ҳа? Ина хид дихча оча камоҷон. Ина мешаш муш хӯрдагӣ буд. Чанд сол буд айдил берун буд, дар куни сандуқ буд, намедонистум куҷо барамш. Нигоҳ кун оча камоҷон, нигоҳ кун. Ина ай ҷои мушхӯрдагиш, ай ҷои мушхӯрдагиш, ҳа уна режиссёри телевизионам мебинӣ, дидӣ ина? Росте, ай илоим бачаҳо та букша зани Муҳаммадӣ, илоим авлод та букша. Оча камоҷон. Дуо накун. Илоим гов букша. Мегу, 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 мегу. Дуо накун, чӣ ба дуо мекунӣ? Мегу, мегу. Медонӣ ман чӣ бурда будам? Чиш бурда будӣ? Ман як та атлас бурда будам. Бин чӣ монда, як читиги муш хӯрда итра. Хай, ба даро ҷанҷол мекунӣ оча? Илоим гову мол та букша. Биё траем ба тра чӣ вай тра бинем. Э, оча ази камоҷон, ман ку қарӯзӣ пӯшидан надорам. Э, бевата дар ҳама кор рӯзӣ дорӣ. Э, хокае. Ина. Ай, оча бикамоҷоне. Ҷиони оча бикамо. Сиёпича марг мукша наму киртай бурдаги ман ранги намибуд. Рости? Вале бе нишона дошт. Чӣ хел нишона? Тай кашкандагӣ буд. Кери, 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 кери. Ина, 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 ина. Нагуфта ина. Оҳо. Худ шае. Ана ки биёй хел мекунем. Чӣ хел мекунем? Ма тай хита бигӣ, ма хидма мегирам. Дар равшинофт. Бевара ҳарчи певеркаш кардам. Бигӣ яка. Оҳе, оча камоҷон? Чӣ ба? И читиги мушхӯрдагира ту бурда будӣ. И киртаи атласа ма бурда будам. Актай хита бигӣ ман. Фаҳмидам. Оча камоҷон, як дақиқа ака сабр кар. Гапат дар даҳан қанд бигарда. Оча камоҷон, ман мегӯм ки Хай. и айма буд. Хай. То хонаи Маҳмадӣ пашми рафтана айма Хай. буд. Ҳозир ака айта шидай. Хай. Ӯ ки айта буд, ҳозир айма шидай. Оча Шуроя? бикамоҷон, ман Шуроя? тура нафаҳмам. Э, кардам, Оча бикамоҷоне, ман мегӯм биё дугонагимон дугонагимон ва ҳамсоягимон ҳамсоягӣ. Хай. Ман мегӯм ки ма бева. Мара ахи бева мара фиреб мекунӣ? Э, оча камоҷоне, какая разница? А? Какая разница? Ина гӯё ки зани Маҳмадӣ пашми ман ба гӯё напам медодай. Чел меша ман тума метумаш, наметумаш. О, киртаи бурдагӣ мара тура напамяд метавон? О. Э, бева, қаҳрома нахезуно. Чӣ мекунӣ баъд? Давленим хестестай. Давлент хестестай? Уна тағои ман мегӯм пас чӣ мекунам? О, бева шарманда мекун дар намиҷа. Чӣ шарманда мекунӣ? Чӣ май ту Фаҳмидӣ? Ҳама таби, ҳама таби, фаҳмидӣ? Бумбар, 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 бумбар. Шуд бумбар, Гонада пушондай, алам кадай. Илоирам гӯсфанди фарбекагит ҳарром Илоирам намуговиш зотир мара, фаҳмидӣ? Илоирам бизнесу банкрот Илоирам шава. шуда трактор буҷиха, фаҳмидӣ? Илоирам праваи шуда шикоф кунам.